дар моҳи октябр ба ҷумҳурии тоҷикистон меояд. ин гапҳо ягонташ асос надоранд бародаро. дар бораи приложенияи амина камтар мефаҳмондем. салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. чихеле ки аз номи видео дидем. яъне ки президенти Федератсияи Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон меояд аз рӯи бархе аз комментарияҳо ки оё рост аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба таможни Союз медорояд. Бо диққат гӯш кунед. бародаро, чихеле ки медонед 10 сентябр гузашт ва бедокументора ҳамаша аялав аз Россия депорт кардесанд. касе ки мехоҳад бидонад ки депортатсия дора аз Россия ё ки не, номери WhatsApp мебурад бинависен, проверка мекунанд, мегам барои шумо. президенти Федератсияи Русия Владимир Путин дар моҳи октябр ба ҷумҳурии Тоҷикистон меояд. яъне ки тӯли чанд соли охир шудагӣ буд ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ набуд ва дар ин сафари корие ки ба Тоҷикистон сафар карда меояд, яке аз масъалаҳое ки суҳбат мекунанд дар бораи мушкилиҳои муҳоҷирон мебошад ки мақсад ягон роҳи ҳал пешниҳод мекунанд ё ягон шартномаҳои нав баста мешавад. ин чизош ҳозираш аниқ нест, лекин гуфта мешавад ки яке аз масъалаҳои муҳим дар ин сафари корӣ дар ҳайати нишаст дар бораи муҳоҷирони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ин баъди информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем ва дар масъалае ки таможни Союз дигар чизо, ин масъалаҳо ягон мақсад даставерни информатсияҳо надоранд, ягон асос надоранд, бигем хато намекунем, чунки дар ин бора дар интернет фақат ягон гап паҳн мешавад, ягон гап овоза мешавад, вале дар ҳақиқат бигирем ин гапҳо ягонташ асос надоранд бародаро. комментарияҳоро мехонем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. касое ки мехоҳем границаи Қазоқистон сафар кунену пересикат кунен границара, номерошон мебурояд, зангшон бизанед, ширкати арзон ва боваринок. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон. дар бораи границаи Қазоқистон видео мекардем. меган маҳкам мешавад. рост ҳаст ё ин ки не? худо хоҳад видеои алоҳидаро мекунем ва чанд бор дар ин масъала гап ҳам задагӣ ҳастем ки ин информатсия рост нестай ва границаҳо чихеле ки пештар будан, ҳамун хел кушодан, мардум рафту омад кардесиян ҳозир. шоева нависонда: салом акаи Сорубон. дар бораи приложенияи амина камтар мефаҳмондем. ҳамира чихел мо регистратсия кунем бояд. ҳозир мардум ай ҳамин ҳисоб пул кор кардесанд. ҳамин рост боша ё ки не? пир карданшон. яъне ки пул кор кардесанд, гуфта шумо ира дар назар дошта бошед ки аз баҷои шумо як каси дигар дар ҳамин приложения кори шуморо ҳал кардесай, хай кортона буд када ҳақша гирифтесай, мақсади гап. ва дар бораи приложения чӣ гуфтанем? агар ки информатсияи прав подробни хоҳем гирифтан, канали юристиҷейда дар омада видеоро тамошо кунед. охирон видео дар ҳамин масъала мебошад. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорубон. меган хизмати пулакӣ аз байн рафта, рост боша ё ки не? не, хизмати пулакӣ аз байн рафтагӣ нест, то ҳозира вуҷуд дорад ва шумо метавонед ки рафта муроҷиат бикунед. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорубон. сертификат метавонем ки мо бихарем барои донистани забони русӣ. агар русиро надонед чӣ гап мешавад? сертификат чихеле ки медонед ҳозир махсус ҷойҳои муқаррар кардагиянд ки ҷойҳои давлатӣ мебошад дар Русия. шумо ҳамун ҷоҳода мерен, имтиҳон месупорен ва аз ҳамун ҷо ҳамин сертификата дастрас мекунед. ва дар ҳолати надонистани забони русӣ мутаассифона сертификат гирифта наметавонед ва баъдан мегӯем ки барои патент низ ҳуҷҷат пешниҳод карда наметавонед. ғолиб нависонда: салом акаи Сорубон. ман як фарзандам. ба куҷо муроҷиат кунам ки ба хизмат набаранд мара? якаписарҳо ҳуҷҷатҳои зарурира, паспорти падару модар, загси падару модар, справка аз ҷои зист ҷамъ мекунед ва ба военкомати ноҳиятон бурда пешниҳод мекунед. шуморо дар қайд мегузоранд, дигар бигем ба номи шумо повистка равон карда намешавад. бад як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорубон. дар бораи квотаҳо камтар мефаҳмондӣ. ба Федератсияи Русия хондан таҳсил кардана дар назар дорам. ҳозир зиёд шидагӣ ҳаст ё ки нест? дар бораи квотаҳое ки ба донишҷӯён зиёд мешавад, мақсад пешниҳод карда мешавад, дар ин сол ҳозирашда мақсад ки ягон навигарӣ нест, ягон изменения шидагӣ нест. агар кишид мо ҳатман видео мекунем ва ба маълумоти шумо мерасонем. мо дар чӣ масъалаҳое ки агар видео накардем, и аз ӯ бармеояд ки дар ин масъалаҳо навигарӣ нест. дар масъалаҳое ки мо видео кардаву гап мезанем, ин бармеояд ки дар ин масъалаҳо навигарӣ ҳаст ва чизи информатсияи даставерни мо дорем ки гап мезанем.
ба ҳамин барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Саволҳо бошад бинависед дар комментария. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.